ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Инак ҳафтаи гузашта Конфедератсияи футболи Осиё дар масъалаи баргузор шудан ё нашудани як қатор мусобиқаҳои футболи ин қитъа бинобар сабаби бемории COVID-19 қарорҳои дахдор содир кард. Ба ҳамин тартиб бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ки дар он ду дастаи мамлакат Истиқлол ва Хуҷанд ҳунарнамоӣ мекарданд, ба соли дигар гузаронида шуд. Чемпионатҳои Осиё байни футболбозони 16 сола ва 19 сола ки дар Баҳрайн ва Ӯзбекистон мебоист имсол гузаронида мешуданд, ба соли 2021 таҳвил ёфтанд. Ҳамин тавр бозиҳои Лигаи Чемпионҳои Осиё дар ғарби Осиё дар як кишвар Қатар баргузор мешавад ва дирӯз Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ чемпиони феълии Лигаи Чемпионҳои Осиё бо Пахтакори шаҳри Тошканд дар даври сеюм дар гурӯҳи Б бозиҳоро шурӯъ карданд. Тамошо мекунем. Клуби футболи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ ва хосан шаҳри Ар-Риёз бисёр як дастаи пурзоре мебошад дар Осиё ки на танҳо ҷоми Лигаи Чемпионҳои Осиёро гирифтааст, балки дар дигар радифи бозиҳо ҳам худро хуб нишон додааст ва дар ин вохӯрӣ ҳам бартарии онҳо хеле хуб ба мушоҳида расид ва ҳоло бибинед Бифитимби Гомес як ҳолати хеле хубро қариб бо гол анҷом дода буд. Аммо дар дақиқаи 45 Себастьян Ҷовинко аз ҳамин зарбаи стандартӣ ҳисобро боз кард ва дарвозабони дастаи Пахтакор Элдорбек Суюнов натавонист пеши роҳи ин зарбаро бигирад. ҳисоби 1-0 дастаҳоро ба танаффус бурд, аммо футболбозони дастаи Пахтакор ки то ин дам ягон маротиба бар дастаи Ал-Ҳилол дар радифи бозиҳои Лигаи Чемпионҳо ғолиб наомаданд, кӯшиши зиёд карданд то тавонанд дар ин вохӯрӣ ҳисобро баробар кунанд. Ин ба онҳо муяссар шуд. Дар ҳамин ҳолате ки мо шумо мебинем, Эрен Дердиёк дар дақиқаи 70 натиҷаи баробариро бар ҷой гузошт. Аммо дар дақиқаи 64 Суюнов аз ин бозӣ аз дастаи Пахтакор бо корти сурхи мустақим ронда шуд ва кори футболбозони дастаи Пахтакорро ниҳоят душвор кард. Инро истифода бурданд футболбозони Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ ва бо зарбаи Хатан Бобҳир дар дақиқаи 90 тӯби дуюми пирӯзиоварро ба нишон расониданд. Дар натиҷа футболбозони дастаи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ бо 3 имтиёзи дигарро ба даст гирифтанд ва бозии ҷавобии ин дастаҳо боз ҳам баргузор хоҳад шуд. дар бозии дуввуми гурӯҳи Б Шабоб Ал-Аҳлии Дубай бо дастаи шаҳри худрӯи Машҳади Эрон вориди рақобат шуданд. Ин дастаҳо пас аз ду дар сабаби холҳояшон имтиёзе надоштанд. Клубҳои футболи Арабистони Саудӣ дар ҷоми ҳам Лигаи Чемпионҳо ва ҳам дигар ҷомҳое ки дар халиҷи Форс мегузаранд бисёр маҳороти хуб ҳам нишон медиҳанд. ҳоло Шабоб Ал-Аҳлие ки ин ҳам намояндагии Арабистони Саудиро дорад, дар муқобили шаҳри худро бозӣ ниҳоят зебо нишон дод ва футболбозони ин даста хеле маҳороти хуб нишон доданд. Ба мо сармураббии ин даста Ҷерард Сарагозаро нишон доданд ки ин мутахассисони хориҷӣ ин дастаҳоро шӯҳраташонро боз ҳам баланд бардоштанд. Аммо сурхпӯшони дастаи Шабоб хеле ҳам ҳолатҳои хуби голзаниро ба вуҷуд оварданд, аммо назадиданд. Аммо дар мавриди омори ин вохӯрӣ шаҳри худрои Машҳад ҳам хеле бозии хуб нишон дод ва ҳамин голе ки ҳоло мо мебинем дар дақиқаи 76 аз ҷониби Рашид Абдулло Суҳайл тақдири ин вохӯриро ба нафъи Шабоб Ал-Аҳлӣ ҷамъбаст кард ва футболбозони ин даста бо 3 имтиёзи заруриро бо худ бурданд. аҷиб дар он буд ки футболбозон дар бозиҳои ҷоми Лигаи Чемпионҳо хеле дағалбозӣ кардан зиёд аст. Дар ин вохӯрӣ ҳам 6 нафар бозигарон бо кортҳои зард огоҳӣ гирифтанд, яъне огоҳонида шуданд, хатоҳо зиёд буд. ҳоло ин тӯби ҳамун Рашид Абдулло Суҳайлро бори дигар мебинем. бисёр хуб аз муҳофизатгарони дастаи шаҳри худрои Машҳад пеш гузашт ва тӯбро вори дарвоза кард. бозиҳои Лигаи Чемпионҳои Осиё
дар 4 гурӯҳ дар кишвари қатар идома меёбанд ва дар гурӯҳи А шоми дирӯз Ал-Аҳли Арабистони Саудӣ барои ба даст овардани 3 имтиёзи дилхоҳ бо дастаи Аш-Шуртаи Ироқ майдондорӣ кард. Бозии ин дастаҳо хеле ҳам ҷолибу диданӣ буд. Тамошо мекунем. вохӯрии сеюмро мо бо ширкати дастаҳои Арабистони Саудӣ мебинем. ин навбат Ал-Аҳли Ҷидда бо Аш-Шуртаи Ироқ вориди майдон шуданд ва дар ин вохӯрӣ ҳоло Абдулғани Шаҳадро мебинед ки ин сармураббии дастаи Шуртаи Ироқ аст. дастаи Аш-Шурта яъне милисаҳо ё худ полисайҳои дастаи Ироқ дар ин вохӯрӣ бисёр кӯшиши зиёд карданд ки ба ҳадаф расанд. инҷо як маротиба бозӣ қариб наздик буд ки тӯбро ба самар расонанд, аммо ин корро карда натавонистанд. дар натиҷа зарбае ки ҳоло зада шуду мо дидем бисёр ҳам моил ба гол буд, аммо дарвозабон бисёр ҳам Муҳаммад Увайс хуб бозӣ кард ва Ал-Аҳлиро аз ин зарба раҳо кард. бартарӣ бар ҷониби маҳз ҳамин сабзпӯшони Аш-Шурта буд ва онҳо натавонистанд ҳама он имкониятҳое ки ба вуҷуд оварданд бо гол ҷамъ бастанд. бори дигар бубинед инҷо як ҳуҷуми аҳлонаи онҳо Али Файёз қариб буд тӯбро вориди дарвоза кунад, вале тӯб ба тири дарвоза бархӯрд. дар навбати дигар яке аз ҳуҷумҳои дастаи Ал-Аҳли Саудӣ бо гол анҷом ёфт ва ин тӯбро дар дақиқаи 87 Марко Марин аз паси хуби Муҳаммад Ғариб ба нишон расонид ки ҳоло бори дигар такрори онро мебинем. дар инҷо дар ҳақиқат Муҳаммад Ғариб хеле хуб бозӣ кард, аз ду нафар хуб гузашт ва тӯбро ба ҳамдастаи худ дуруст ҳаво дод. агар футболбозони дастаи Ал-Аҳли Саудӣ боз як имконияти дигарро истифода мебурданд, боз ҳам ҳисоб дигар мешуд, аммо ҳисоби 1-0 то ба анҷом дигар нашуд. дар гурӯҳи А имрӯз мебоист бозии байни дастаҳои Истиқлоли Эрон бо дастаи Ал-Ваҳдаи Амороти Муттаҳидаи Араб барпо мегардид, вале бо сабаби бемории COVID-19 Ал-Ваҳда ба бозиҳо ҳозир нашуд ва Конфедератсияи футболи Осиё ба хулоса омад ки ин дастаро аз мусобиқа берун кунад ва ҳама имтиёзҳо ва тӯбҳое ки дар вохӯрӣ бо он гирифта шуданд ва ё зада шуданд бекор намояд. муборизаи се даста дар ин гурӯҳ то рӯзи 23 сентябр идома меёбанд ва рақобатҳои гурӯҳӣ ба анҷом мерасанд. барандагони ду ҷои аввал ба даври ҳазфӣ роҳ меёбанд. рӯзи 17 сентябр дар гурӯҳҳои А ва Б даври сеюми мусобиқот идома меёбанд. Аш-Шурта дар бозии баргашт бо Ал-Аҳли Саудӣ ва Истиқлол бо Ал-Ваҳда ба ҳам қува меозмӯянд. дар гурӯҳи Б Пахтакор бори дигар бо Ал-Ҳилол ва шаҳри худро бо Шабоб Ал-Аҳли Дубай воридӣ бозӣ хоҳанд шуд. дар ин баробар имрӯз дар гурӯҳи С футболбозони Аз-Зуҳайли Қатар бо назири худ Шарҷаи Аморот рӯбарӯ мешаванд. Персиполиси Эрон бо Ат-Таъовуни Арабистони Саудӣ, дар гурӯҳи Д Ал-Айн бо Асад ва Сипоҳон бо Ан-Наср қува месанҷанд. акнун рӯ меорем ба навигариҳои футболи Тоҷикистон. ғалабаи осмонкафи дастаи Равшани Кӯлоб бар Истиқлол дар доираи бозиҳои чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон расонаҳои хабарӣ ва иҷтимоиро ба як маъно тарк конд. пейсафи лиги олии чемпионати Тоҷикистон Истиқлол дар муқобили пейсафи лиги якум Равшан моту маҳбуд гардид. тамошо мекунем. вохӯрии байни дастаҳои Равшани Кӯлоб ва Истиқлолро мухлисони сершумори дастаи Равшан аз соли 2016 инҷониб интизор мешуданд ва дар натиҷа пешсафи лиги якуми Тоҷикистон ба пейсафи лиги олии Тоҷикистон як бозии зебое нишон доду онҳоро дар ҳайрат гузошт. футболбозони дастаи Равшан дар ҳама мавқеъҳои худ хуб кор карданд. бозиашон ниҳоят зебо буд ва баъдан онҳо тавонистанд ки дар дақиқаи 8 ниҳоят як голи зеборо ба самар расонанд. то ин дам ҳуҷумҳои пайдарпайи футболбозони дастаи Равшан ва маҳз зарбаи Ҳасан Рустамовро бо душворӣ дарвозабони дастаи Истиқлол Рустам Ятимов бартараф кард. ҳоло бубинед ин ҳолате ки ҳоло мо шумо мебинем. аммо дар ин ҷо баъди бозигузорӣ аз як зарбаи кунҷӣ маҳз футболбозони дастаи Равшан тавонистанд ҳисобро хуб кушоянд. ин ҷо Амирҷон Фаррухзод бисёр
паси олие партофт ва бо як расиши кӯтоҳ Ҳасан Рустамов ҳисобро боз кард. дар ин вохӯрӣ як ҳолати дигар ҳам ба вуҷуд омад. дар майдони назди дарвоза Муҳаммадҷон Раҳимов ҳоло бубинед бори дигар зада аз пой афсонида мешавад ва довари вохӯрӣ Саёдҷон Зайниддинов зарбаи пеналтиро ба дарвозаи Равшан таъин мекунад. аммо имрӯз Рустам Ризоев маҳораташ олӣ буд. бисёр ҳам кӯшишҳои зиёд мекард ки ба хатогӣ роҳ надиҳад ва ҳамин тавр ҳам шуд. Аҳтам Назаров зарбааш рост ба дасти дарвозабон омад ва Рустам Ризоев аз гол раҳонид. вале баъдан Марко Милиш дар дақиқаи 38 як ҳуҷуми дигарро хеле хуб моҳирона истифода бурд ва ҳисобро баробар кард. 1-1 дастаҳо ба танаффус рафтанд. акнун қисми дуюми вохӯрӣ боз ҳам ҷолибтар гардид. футболбозони дастаи Истиқлол хостанд ки бартарии худро дар ин бозӣ нисбат ба ҳариф нишон диҳанд. тавонистанд ва дар дақиқаи 60 Рустам Соиров голи дуюми дастаи Истиқлолро вориди дарвозаи Рустам Ризоев кард. 2-1 ин ҳисоб лағжанда буд ва метавонист ки ҳар даҳса тағйир ёбад. аммо то дақиқаҳои охир, ҳатто сонияҳои охири қисми дуввум он идома ёфт. кӯшишу ғайрати футболбозони дастаи Равшан бор овард. ҳамин ҳуҷуме ки ҳоло мебинед Ҳасан Рустамовро ки чӣ гуна як моҳирона бо пои чап аз болои сари Рустам Ризоев тӯбро вориди дарвоза кард ва ҳисобро баробар кард. ҳама гумон доштанд ки ин бозӣ бо ҳисоби 2-1 ё худ 1-2 ба нафи Истиқлол анҷом меёбад. аммо ин зарбаи сеҳрноки маҳз Ҳасан Рустамов тӯбро ба дарвоза ворид карду ҳисобро баробар кард. дақиқаи 92-юми бозӣ буд, дақиқаи 2-юми вақти иловашуда. акнун дастаҳо барои ғолибро муайян кардан боз ба қисмҳои сеюму чорум пардохтанд ва дар натиҷа мо ҳам фикр доштем ки ин бозӣ шояд ба зарбаҳои силсилаи зарбаҳои баъди бозӣ кашида шавад. вале футболбозони дастаи Равшани Кӯлоб ки дар варзишгоҳашон беҳузури мухлисонашону дастгирии онҳо бозӣ карданд, бори дигар нишон доданд ки дар ин ҷо беҳуда барои ғолиб омадан дар ҷоми Тоҷикистон ҷамъ нашуданд ва беҳуда дар садри ҷадвали мусобиқоти Лигаи Якум қарор надоранд. Наврӯз Рустамов дар дақиқаи дуюми қисми сеюми вохӯрӣ ҳисобро 3-2 кард. ҳоло бубинед ин ҷо футболбозоне ки ба майдон омада буданд аз ҷумла дар ҳайати дастаи Равшан хуб бозӣ карданд. Саидхони Амрохон, Зокир Абдулхайров, Сиёвуш Назирмадов, Умедҷон Бадалов онҳо ба бозии даста боз ҳам як сурати дигар бахшиданд ва маҳз Зокир Абдулхайров дар баъди ба майдон омаданаш 2 маротиба тавонист ки партофти головар таъсис диҳад. ҳам голи Ҳасан Рустамов ва ҳам Наврӯз Рустамов маҳз бо кӯшиши ӯ зада шуданд. қисми сеюми вохӯрӣ бо ҳисоби 3-2 ба поён расид. дар ин ҷо ҳам гуфтан ба маврид аст ки футболбозони дастаи Равшан ки дар ин ҷо бисёр бозигаронаш ҳанӯз дар солҳои пешин дар муқобили Истиқлол бозӣ карда буданд, монда нашуда ба тамоми кӯшишу ғайрат тавонистанд ки дастаи Истиқлолро ба шикаст гирифтор кунанд. дастаи Истиқлоле ки дар Лигаи олии чемпионати мамлакат то ҳол ягон даста онро мағлуб накардааст. Абдураҳмон Нозимов дар дақиқаи 113 хеле хуб аз дарвозабон гузашт ва хатогии Рустам Ятимовро истифода бурд ва тӯби чорумро ба дарвозаи чемпиони 8 каратаи Тоҷикистон зад. ин вохӯрӣ бо ҳамин ҳисоби 4-2 ба анҷом расид ва Равшан нишон дод ки омода ҳаст ки ба Лигаи олии чемпионати мамлакат баргардад ва дар қатори беҳтарин дастаҳои Тоҷикистон ҳунарнамоиашро идома диҳад. дар бозии дигари рӯз футболбозони шаҳри Бухтар дастаи Хатлон ба имтиҳони дастаи дигари Лигаи Якум Эсхати Хуҷанд омаданд. таҷриба ба меҳмонон ғалабаи ниҳоят муҳимро тақдим кард ва онҳо бо ҳисоби 1-0 пирӯз гаштанд ва бозиҳоро барои ҷом идома медиҳанд. вохӯрии байни дастаҳои Эсхата ва Хатлон ҳам ниҳоят пуршиддат гузашт. ҳарчанд дар ин вохӯрӣ ҳам соҳибони майдон ва ҳам меҳмонон кӯшишҳои зиёд карданд, танҳо як маротиба меҳмонон тавассути
голи задаи Сорбон Афғонов тавонистанд ки хати дарвозаи дастаи Эсхатаро убур кунанд. дигар бора соҳибони майдон ҳам дастаи Эсхата ва ҳам Хаттон кӯшишҳои зиёд карданд. мутаассифона ин голе ки зада шуд то ба душанбе омада нарасид ва хатлониҳо дар ин вохӯрӣ ғалаба карданд ва мисли Равшани Кӯлоб ба бозиҳои нимниҳоӣ рохат гирифтанд. ки ғолиби ҷоми Тоҷикистон мешавад, мо шумо рӯзҳои наздик аз ин бохабар хоҳем шуд. توجه شما رو با چمپیونات همسایه کشور ما ازبکستان جلب میکنیم. دسته پختکور شهر توشکند با سبب اشتراک در بازی‌های لیگ چمپیون‌های آسیا بازی خود را بروقت‌تر با دسته متالورگ بیکوباد در سفر برپا نموده با نتیجه 3-0 پیروز شد و حالا در صدر جدول مسابقات قرار دارد. متالورگ بعد واخوری با پختکور یعنی صاحب جای دوم AGMK را به حضور پذیرفت. дар чемпионати Ӯзбекистон мубориза барои ҷойҳои аввал ниҳоят пуршиддат мегузарад. аз ин хотир Металлурги Бекобод ки аз ин пештар аз дастаи Пахтакор бо ҳисоби 3-0 мағлуб шуда буд, барои қусури бохтро баровардан дар бозӣ бо AGMK ки ин даста ҳам дар ҷои дуюми ҷадвали мусобиқот қарор дорад, кӯшишу ғайрати хеле зиёд кард. бубинед ин ҳолатҳое ки дар ин вохӯрӣ мавриди назари мо қарор гирифтанд, дастаҳо ҳарду даста ҳам бозии хуб нишон доданд. зарбаҳои ниҳоят зиёд дар ин бозӣ ба сӯи дарвоза зада шуданд. ҳарчанд дар ин ҳолатҳо ҳоло гол зада нашудааст, аммо танҳо дар қисми дуюми вохӯрӣ соҳибони майдон тавонистанд тавассути голи задаи Саломат Кутибаев ягона тӯбро ворди дарвозаи меҳмонон кунанд ва AGMK-и зинаи дуюмро ба мағлубият дучор кунанд. дарвозабонҳои ҳарду даста бисёр маҳорати хуб зоҳир карданд, ҳам Александр Лабанов ва ҳам Раҳимов. ва ҳоло навбати он ҳам фаро мерасад ки мо ягона голи задашударо дар ин вохӯрӣ бубинем. хати дифои дастаи AGMK ба хатогӣ роҳ дод ва ҳамин тӯбе ки зада шуд аз ҷониби футболбози ин даста ҳоло Кутибаев мо гуфтем ки вориди дарвоза шуд. дар ҳақиқат ҳуҷуми футболбозони дастаи AGMK дар ин вохӯрӣ хатарноктар буд, вале соҳибони майдон ёфтанд ки ба ин бо ҳамин зарба ҷавоб гӯянд. имрӯз дастаи эҳсони панҷшанбе навбаҳор бо дастаи Локомотиви шаҳри Тошканд дар сафар бозӣ мекунад ва яқин аст ки баъди истиқболи гармуҷӯшон эҳсон дар ин вохӯрӣ аз дақиқаҳои аввал ба майдон хоҳад омад. дар ин рӯз Андиҷон бо Насаф қувва хоҳад озмуд. ҷадвали мусобиқа чунин шак гирифтааст. дар чемпионати Қирғизистон даври нӯҳум ҷамъбаст гардид. пешсафи мусобиқа дастаи Дордой ки дар сафар дар даври ҳаштум аз Нефтчи Кошкор-Ата ба аввалин бохташ дар мавсими футболи соли 2020 рӯбарӯ шуда буд, ин навбат дар сафар бар Илбирс пирӯзӣ ба даст оварда ягона тӯбро ба самар расонд ва соҳиби 3 имтиёз гардид. аз тарафи дигар Нефтчи баъди ин ғалаба ба зинаи дуввуми ҷадвали мусобиқот баромад. тамошо мекунем. наворҳое ки аз чемпионати Қирғизистон ба дасти мо мерасанд, каме ҳам бошад сатҳу сифаташон поинтар аст, вале ба ин нигоҳ накарда мо зарур шумурдем ки дар барномаи имрӯзаамон ҳам дар ин бора ба шумо ҳарф занем. футболбозони дастаи Дордой дар сафар тавонистанд ки ба пирӯзиашон ноил шаванд ва дастаи Илбирсро мағлуб намоянд. даври нӯҳум аст ва Азиз Сидиқов дар дақиқаи 63-ум тӯберо ба нишон расонид ки хуб ҳам дарвозабон ғофил монду, ҳам муҳофизатгарон ки ҳоло мову шумо мебинем. дар натиҷа футболбозони дастаи Дордой дар даври нӯҳум боз як ғалабаи дигари худро ба даст оварданд ва онҳо дар ҳамин маврид метавонанд ки боз бартарии худро нисбат ба Олға бештар кунанд.
тавре гуфтем дурдой дар 7 вохӯрӣ ғалаба карда 1 мусовӣ ва 1 бохт дорад ва шумораи тӯъпояш ҳам 18/5 аст. яъне ин дастаи пурқувваттарини Қирғизистон ба шумор меравад. дар ин давр Абдиш Ата дар сафар бар Карабалта бо натиҷаи 1/4 ғолиб омад. Алаи Ош ин навбат аз Олға бо ҳисоби 1/0 дар майдонаш мағлуб шуд. Нефтчии Кошкар Ата дар бозии сафарии худ бо Каганат бартарӣ нишон дода бо нишондоди 2/1 ғалаба кард. ҳоло ба ҷадвали чемпионати Қирғизистон шинос мешавем. акнун рӯ меорем ба бозиҳои чемпионати футболи Чин. Песафи гурӯҳи А дастаи Гуанчжоу Эвергранд дар як вохӯрии ниҳоят душвор ки 2 корти сурхро бар ҷой гузошт дар меҳмонии дастаи Лунен зинаи сеюми гурӯҳ ба ғалаба ноил шуд. фарқи холҳои Гуанчжоу аз дастаи наздиктарин 9 имтиёзро ташкил медиҳад. футболбозони дастаи Гуанчжоу Эвергранд барояшон фарқ надорад ки дар кадом майдон бозӣ мекунанд. ҳоло ҳуҷуми футболбозони ин дастанро мебинем ки бисёр як ҳолати хеле хубро ба миён оварданд, аммо тӯбро ба самар расонида натавонистанд. Элексон дар ин ҷо ҳоло бубиёд Элексон аст каме ҳам бошад ба саросемагӣ роҳ дод ва хост аз назди дарвозабон каме дуртар тӯбро ба куҷи дарвоза партояд, аммо ин тавр нашуд. Вале дар мавриди дигар футболбозони дастаи Гуанчжоу Эвергранд тавассути зарбаи Паулиньо Фернандиньо, яъне дар дақиқаи 41 ҳисобро боз карданд. ҳоло шумо Паулиньоро мебинед. ин футболбози Бразилия табор ҳамон дар ин даста боқӣ мондааст ва ҳуҷумҳои пайдарпаи ин бозигарон боз як голи дигар овард дар дақиқаи 72. акун Элкесон ки якум тӯбро метавонист бо гол анҷом диҳад ба дарвоза зада натавонист. ин навбат ҳисобро тағйир дод 2/0 ва футболбозони дастаи Гуанчжоу Эвергранд боз тавонистанд ки ҳуҷумҳои пайдарпаи худро ташкил диҳанд ва ҳамин ҳоло дақиқаи 86 аст. ин Хинганг Ву хатогии муҳофизатгаронро истифода бурд ва ягона тӯбро ба самар расонд. ҳисоби 1/2 ба нафи Гуанчжоу Эвергранд ин дастаро боз баранда кард ки дар ин вохӯрӣ Алоизио аз дастаи Гуанчжоу Эвергранд бо корти сурх майдонро тарк кард. ҳоло ин ҳолатро бори дигар шумо мебинед. дар ҳолати вар довар нигоҳ кард ки оё қоидаи бозӣ вайрон карда шуда буд ё не. дар ҳақиқат ҳамин тавр ҳам шуд ва Алоизио бо корти сурх майдонро корти сурхи мустақим майдонро тарк кард, аммо Линдай аз дастаи Шандун Лунен дар ҳамин маврид ҳоло ки мебинед қоидаи бозӣ вайрон мешавад, дар ин ҳолат ӯ ҳам аз майдон ронда мешавад. яъне дар ин вохӯрӣ 2 корти сурх дар вақти бозӣ дода шуд ва як нав ноҷуриро дар ҳунарнамоии дастаҳо ба вуҷуд овард. дар ин давр Сиансу Сунин дар майдонаш бо дастаи Гуанчжоу Фулӣ бо натиҷаи мусовии серголи 3/3 бозиро ҷамъбаст карда дар зинаи дуюм боқӣ монд. Шандун Лунен ҳамоно дар мақоми сеюм аст. ба ҷадвали ин гурӯҳ таваҷҷӯҳ кунед. дар даври нӯҳуми бозиҳои гурӯҳи Б Песаф Шанхайсив ки ҳамагӣ аз ҷои дуввум Бейзин Гуан 2 имтиёз бештар дорад, дар даври гузашта соҳиби ҷои ҳафтум Циндао Хуанхайро дар майдонаш ба мағлубият дучор кард. ба дидани ин лаҳзаҳои ин бозӣ меравем. Циндао Хуанхай ин дастае ҳаст ки дастаи нав дар чемпионати Чин ва дар рӯзе ки Шанхайсив дар майдонаш Циндао Хуанхайро қабул кард, бисёр ҳам як ҳолати ноҷури майдон буд ки баъд аз боришоти хеле зиёд футболбозони ҳару даста ба майдон омаданд ва бозӣ карданд ва дар натиҷа футболбозони дастаи Шанхай тавонистанд ҳам майдонро истифода баранд. ҳоло Марко Арнаутович дар дақиқаи 45 ҳисобро кушод. баъди 1 дақиқа капитани ин даста Халқ дар дақиқаи 46 паси хуби Шенчаоро ба нишон расонд ва ҳисобро 2/0 кард. кӯшишҳои зиёди футболбозони дастаи Шанхай Сибк боз метавонист ки голи дигар биёрад, аммо футболбозонаш
натавонистанд ки зарбаҳои дақиқи худро ба сӯи дарвоза ба чаҳорчӯбаи дарвоза бифиристанд. умуман дастаи Синдао Хуанхай бо Шанхай ду бозӣ барпо кардааст ки яке бо ҳисоби 1-1 ва дигаре 2-1 ба нафъи футболбозии дастаи Шанхай Сивк ба анҷом расидааст. Синдао Хунхай ҳам тавонист як тӯбро ба самар расонад. ин дар дақиқаи 85 аз ҷониби Ромен Алессандрини ба дарвоза зада шуд. ҳоло Вангро мебинем ки инҷо партофти хуб анҷом медиҳад ва Ромен бошад бисёр як голи ғалатии зебоеро бубинед бори дигар тавассути усули қайчӣ ё худ пушти сар ворид дарвоза мекунад. дар гурӯҳи Б Бейсзин Гоан бо 21 имтиёз ба зинаи дуввум баромад ва бо Шианзянчуан ҷой иваз кард. Бейсзин Гоан бар Тянцзин Теда бо нишондоди 2-0 пирӯз гардид. ба ҷадвали гурӯҳи Б шинос шавед. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. барномаи ғайринавбатии мо рӯзи панҷшанбе мавриди таваҷҷӯҳи шумо қарор мегирад. барпогардани бозиҳои Лиги Чемпионҳои Осиё моро водор кард ки дар як ҳафта ду барномаи худро пешкаши шумо гардонем. боқӣ сарбаланду пирӯз бошед. хайр то боздид.